ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони канали Saudo TV. Ирӯз 27 марти соли 2024 ирӯзанавор 16 дона мошина баҳри шумо пешниҳод мекунем. Тамошо кунем бо диққат. Лайкотона бизанед, дар канали ма подписатсия кунем бачако, ад души дастгирӣ кунем. 16 мошин арзону қимат ҳархелай. ҳатман ба ҳатман барои реклама муроҷиат кунем. Замин, хона, мошин, квартира, техника, аппарат чизе боша мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем дар навори баъдина. Лайкора бизанед, навора бо диққат тамошо кунед, маълумотро гӯш кунед. Кадом мошине ки маъқул мешава, рақамошро мебинем, занг мезанед, мерем мехарем бачако. Качесвара баланд кунед, дастеда монем, подписатсия кунед. дар таги комментария нависен кадом маркаи мошин шумода маъқулай, мо ҳаракат мекунем, аз рӯи комментария шумо кор кунем ва шумо мошине ки шумода маъқулай пешниҳод бикунем. Фақат подписатсия кунем бачако, лайкотона бизанед, бахилӣ накунем. Навора сар мегирем, тамошо кунем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Кия ҳастае ки равон кардан Кияи фурӯшӣ? Кадом маркаша мепурсен? Солиш 2011, моториш дҳай, коробкаш автоматика, зӯчориш бензини холӣ, краска тоза, дискаҳои зурзадагиай. 110,000 сомон нарх бо савдо ҳам дорад. Шаҳри Бохтар дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. рақамҳои WhatsApp шумондагием +7 муроҷиат мекунед аз номи канали мо. Кадом мошине ки реклама мекунем аз номи канали мо гап занед, худохоҳ арзонтон мекунам. Телефонаша мондем 903 занг мезанед, маслиҳат мекунед. Яксола ҳуҷҷат дорад. шаҳри Бохтар дар қарор дорад. 110,000 сомониай. занг бизанед, маслиҳат кунед, бигиред. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. BMW 5 ҳастае ки дар ноҳияи Файзобод. бачаҳои Файзобод тамошо кунед. 65,000 сом, солиш 98, моториш 2.5, бензини холӣ, коробкаш автомат. рақамоша мондем, телефони дастӣ ёки WhatsAppшон кор мекунад. мошинча мотор нав кардагай, хадавои нав, балоно 90%, дискаҳо пачка, 4 рӯз чит зада мемега, мақсад зада меша. ҳамаш кор мекунад. кондитсионер ях, обогрев сидени дора, обогрев рул ҳамаш кор мекунад. краска сарапина надора. вообще мошин конкретни тайёр кардагӣ барои ҳай кардан. касе ки мехара, рақамоша WhatsAppша мондем, телефоношо 903 300 961. муроҷиат кунед, маъқул боша бигирем бачако. ва ҳатман дар комментария нависен Saudo TV ва пеш наворои чотка мекунӣ, худохоҳад беҳтарин наворо баҳри шумо ҳай, навори баъдинамон хонаҳо мешава. мақсад як рӯз хона, як рӯз мошин навор мекунем, тамошо кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастае ки дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхии Румӣ қарор дорад. солиш 95 сол, 18,000 сомон нархи ахирон шай. бардор азиз, дигар ягон дирам арзон намекунем гуфтан соҳиби ҳамин мошин. просто баъзе бачаҳо занг мезанед, мега арзон намешава, ҷавоби радда қабул мекунем. дигар ягон тин арзон намешава. моториш 1.6 простой, коробкаш механика, газ, бензин. рақамҳои WhatsApp +7 сетана ёки 906 кор мекунад. ҳардаш краска нав, 4 балон 90%, яксола ҳуҷҷат, пешош электропакет. мақсад ду чашкаш варидай камтар бачако. ҳамеша гуфта мемонам, масъалаи ду чашкаш камтар камбудӣ дора. ҳамин мошинаи дестен Opel Vectra A 95 сол. марама занг бизанед, маслиҳат кунед, маъқул боша бигиред аз номи канали Saudo TV. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Chevrolet Cruze ҳастае ки дар шаҳри Истаравшан. ак тамошо кунед. солиш 2011 сол, нархш 75,000 сомонӣ бо савдо ҳам дорад. моториш 1.6 литр, коробка передачи автоматика, газ, бензин кор мекунад. газаш гази евро 4. бардор азиз, рақамҳои +7 977 WhatsAppшона муроҷиат кунед. хадавои созай мошинчара мега харидам дар Москваям, чам ҳай мекунам, мега дар дасти модарша холаст. модарш ҳай кардеса, аз як зан харидем, мега ҳамин мошина худамон. хулоси гап бардор азиз, дар дасти зан гаштаги мошин ҳай кардеса, айни ҳол модаршон. занг бизанед, маслиҳат кунед, бигиред. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастае ки
дар ноҳияи Ҷиргатол лахшиш мегӯям бародари азиз. Ака намедонам ҳамин қашан медонам ки аму макони картошка солиш 95 сол 30,000 сомонӣ нархаш. гази бензин моториш 1.6 коробкаш механика бародари азиз. ҳамин ҳолат фурӯхта мешавад 30,000 сомонӣ. беҳуда занг назанед азиз. 95 чунки мо дар ҳамин нарха гуфтанд 30,000 мон камтар савдо дорад. мотори 1.6 коробка механика, гази бензин. рақамаи +7 924 400 7003 ватсап шунай. телефон ака кад даростиай телефон дастиам занг бизанед. 4 балон нав мотори зверай. бародари азиз, хоҳиш ҳаматон ҳамин навор дар лайк бизанед, дар канали Саудотив подписатсия кунед. тикток, инстаграм дорем, барои шумо кушодагиам тамошо кунед ҷон. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мерседес ҳастае ки мерседес меле ҳамин марка хулас. ноҳияи Фархурда қарор дорад. 60,000 сомон нарх. солиш 97. моториш 3 коробкаш механика. бародари азиз, занг занед, маслиҳат кунед бигирен. бензин, газ, гази евро 4 дорад. рақамҳои 883 73 94 94 шон ватсап шунай. метавонед муроҷиат кунед аз номи канали мо. мерседесҳои калон, мошинои калон бародари азиз. 60,000 сомон бо савдо дорад. балоно 70% ҳуҷҷатиш тамом шудагӣ, хадавои 100% меган. ягон мошини арзонак боша, болош сум бита алиш мекунам. мақсади гап, мақсад нигоҳ кунед бачо. сумш дар курай ягон мошини арзонай, Вектора, аҳай, ягон Нексияй, ягон мошини дига боша, агар ягон сум акара битен, и хеле варианти савдо ҳам дора. просто ки акада сум дар курай ба ҳамин хотир мефурӯшаш. 60,000 сум ба нарх. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ваз 21099 ҳастае ки барои шумо навуриш кардем. бисёри бачаҳо мақсад хоҳиш мекунанд ки мошинои арзонтаршан навор кунем. ҳаракат мекунем аз рӯи комментария шумо кор кунем. рости 5-6 наворае ки бачаҳо ҳамин наворои мо тамоман просмотр кам гирифтасай, чунки дастгирӣ камай. хоҳиш ҳаматон ҳамин наворда лайк бизанед. навор вақте ки лайка бисёр бигира, иншоалло мошино савдо мешавад. дастгирии шумо ҳамин як дона лайкай бачаҳо. хоҳиш ҳаматон ҳабрачки. нашоти мошин соли 2004 шаҳри Душанбеда қарор дорад. 10,800 сум. бензин, газ, мотор 1.6 коробкаш механика. рақамаша мондем. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка 100% меган. ҳуҷҷатҳои солона бучидагай, срочна савдо мешавад бо нархи 10,800 сомонӣ. мақсад беҳуда занг назанед бачаҳо. ак тамошо кунед. номерои ма барои реклама кардан. замин, мошин, хона, квартира, чизе боша мо рекламаш мекунем дар навори баъдина. хулас дар тикток, инстаграм, ютуб канало кушодагем баҳри шумо. ҳаракат мекунем савдо карда кортона осон кунем. муроҷиат кунем бародари азиз. хоҳиш ҳаматон лайкотона бизанед, дар канал подписатсия кунед, наворонро жад кунед. фақат рӯй кунем бачаҳое ки ҳамихеле мошин мехаранд, хона мехаранд. худо хоҳад навори баъдина хонаҳо мешаванд. тамошо шунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастае ки солиш 96 сол 96 сола. шаҳри Душанбеда қарор дорад. 16500 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳамин ҳолат, ҳамин состояние краскаш гарини маъқул мешавад. нигоҳ кунед алабилаҳай. гази бензин, газ. мотори 1.6 коробкаш механика. дисковоша бинед, дам бигирен. рақамои 988 00 44 33 телефони дастӣ. номерои транзит. мошинча 100% мега мерава мега. ягон камбудӣ надорад. 16500 Nexi харом арамад. документҳо то 27 июла ҳастае. то 27 июл. маълумоти пурра оиди ҳамин Nexi. рақамоша мондем. ахираш 44 44 33. муроҷиат кунед, маъқул боша бигирен. агар ки намехоҳем, рӯй кунем бачаҳое ки мехоҳанд. дигар намегӯм подписатсия кунем бачаҳо, лайк бизанед. худо медоне хай. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Volkswagen харо ҳамҷоин тамошо кунед. Volkswagen Passat ҳастае ки соли 2001 сол шаҳри Хуҷанд. бисёри наворомон бачаҳо ҳамин мошино, хонаҳо аз Хуҷанд кам меғалта. ҳаракат кардем ҳамеша навор кунем ки бачаҳо бениҳоят хоҳиш мекунанд. бачаҳои Хуҷанд гам нест.
48000 сомонӣ бензин газ, мотори 1.8 коробкаш механика. рақамҳои 928 78 87 65 занг мезанед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. лабои мошин дар ҳолати хуби техника бачаҳо. бисёр бачаҳо мегӯянд ки фақат ҳамин гапа мегӯй. балони 90% аккумулятор нав, гази евро 4 бензин плюс газ кор мекунад. салонша дестен латай. ҳамин хел ҳолат, дискои зур, краска тоза, 48000 сомонӣ бо савдои хубам дорад. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class ҳастае ки солаш 1998 сол аст. 98 сол шаҳри Душанбеда қарор дорад. 59500 сомонӣ, 500 сумкам 60000 сум. Бензин газ, моториш д коробкаш автомат аст. савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе. мотор д коробка автомат, рақамҳои 40 40 48 804 занг мезанем, масъал мекунед. мошин дар воздух мега. алиш ҳам мешава, варианти алиши дорам. бо Camry д болои сум метем меган. мақсад касоне ки Camry дорен, ҳамин мошин қадри алиш кардан ният дорен, шумо дар сум метия, ҳамо арзандаи чанд сум боша мошинтон, далши пултон мета, мошинша мета, мошинтона мегира. бародар азиз, занг занем, масъал кунед. лабои мошин шумо дар кор боша. бародар азиз, лабои хона аз куҷо дар кор аст? ватсапи ма дар аввал навора. занг занен, ҳаракат мекунем, кортон мекунем, ёфта метем. аки яду сум мегирем ҳақ мунаво, хонаҳай мошинаи лабои чи ёфта метем туно бачаҳо. мегзарем ба 11ум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае ки дар кузови хетчбек. солаш 98 сол. ака тамошо кунем мошина. шаҳри Душанбеда қарор дорад. 42000 сомонӣ бо савдои хубам дорад. бензин газ, мотор 1.6 коробкаш механика. 915 70 64 44 телефони дастӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документҳо 7 моҳи дига, кондитсионер дорад. дадари пеш электропакет, магнитофони сони загӣ диги-дигира мехонад, дам мегирад. шербача срочно сум дар курай бо савдои хубам дорад. беҳуда занг назанед. 7 моҳа документ, кондитсионер, ях, дадари пеш электропакет, краска тоза, 42000 сомонӣ бо савдои хубам дорад. мегзарем ба 12ум мошини фурӯшӣ. Nissan Altima ҳастае ки соли бароиш 2005 сол аст. дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. 48000 сум бо савдо ҳам дорад. коробкаш автомат аст. бензини холӣ, газ, дизел надорад. 2.5 моториш 2.5 коробкаш автомат. рақами 559 35 60 60 телефоношон аст. занг мезанем, масъал мекунем. мошин хулас тоза, американский тоза. срочно сум дар курай. мошин ягон кор надорад. техосмотр то моҳи июла ҳаста. июн то моҳи июна техосмотр дорад. хай дестен кадом намудаи мошин, краска тоза, автоматика. хулас дига бачако гафа бисёр намекунем. рақамоша мондем. 559 да занг мезанем, масъал мегирем. дар тай комментария бинависен кадом мошин шумо дар маъқулай. ҳаракат мекунем, комментария бихонем. баъди шумо ҳамон мошине ки маъқулай ҳаракат кард пешниҳод бикунем. мегзарем ба 13ум мошини фурӯшӣ. Spark Chevrolet ҳастае ки дидестенша 2013 солаш. мошинча вагон. кони будом шаҳрай ноҳияи хулас дар ҳамон ҷо қарор дорад. 65000 сомонӣ нархаш. бензини холӣ, коробкаш механика, моториш 1.3 бо савдо мешава. савдо дар назди мошин дар кони будом. мошинча меган вагони Корея. аз вагони Корея овардемша, нав омад хулас. номерош падарка 0008. падарка ҳай, ҳуҷҷати солона, 4 балон нав, кузов тоза, краскаш зури бад. хуласи ба гап ки мошинча тоза фасони зур. вагон, дискои зурзагӣ, балоно 100%, краска 100%. нафари дар курае ки омада сума бита ҳай карда бигардаша чако.
میگذاریم با 14 ماشین فروشی شالپاش رو میدونیم بچه‌ها. تویوتا اونس است که سالش 2006 سال. رقم 118 77 44 32 زنگ میزنین مثلا میکنین شهر دوشنبه قرار داره. 65000 سوم تویوتا گران قیمته بچه‌ها. حرکت که یفتیم ارزان شه. دیزل قطعی حرکت میکنه. موتورش دو коробкаш механика отличный состояние дай. Хулас гап мошинча зур. Салон кожа, агаб абагреб сидени дора. Люк, фар, датчик дождя. Хулас гап мошинчара чанqa тариф кини фикр мекунам ки меарзаша. 65000 сум савдои гарини дора. Краскаш тоза. ба улма кори мотор коробка хадавоиш зури бад савдо мешава 65000 сомонӣ. 2006 сола. ҳар рӯза навормон бачаҳо мақсад 12 минута буд гуфтем ки ба хали шумо бисёр мошин навор кунем тамошош кунем да 15 мошини фурӯшида тамошо кунем бозар азиз. Mercedes Benz C класс аст ки гарани зуршай бисёри бад Mercedes-ҳоро амирӯз қабул кардем баҳри шумо. Солаш 93 сол шаҳри Душанбеда қарор дорад 40000 сомонӣ. Нигоҳ кунед чӣ хеле зурай. Номеро транзит, коробкаш механика, мотораш д бензин газ. рақамҳои 918 77 71 14 занг мизанем. Техасмотор дора. Бензин газ, гази евро 4 задагӣ, краскаш зури бад. $40000 сум мега бо савдои хубам дора, шаҳри Душанбеда қарор дора. Беҳуда зангшо назанем бачаҳко, касоне ки конкретни харидорен занг мизанем. Бачаҳкое ки дар канали мо реклама мекунен мошинотона, касоне ки мошинхар ҳастен шумо. ҳамон нафарое ки мошинфурӯш унода мақсад занг мезанен ака мошинтан мегирам туда-суда 2 рӯз пас 3 рӯз пас мерам мебинам. Хеле накунем бачаҳо. Мардак шуморо жад мекуна, шумо намерен месӯзам мардак. Залогтона партен мардакем ба бурен бигирин ша. Мегзарем ба 16 мошини фурӯшӣ. Opel Astra аст ки солаш 2009 солай. Последний мошина бачаҳо дига нестаем. шаҳри Душанбеда қарор дорад 59000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Астрачио қиматам просто арзон шавифтем. Газ бензин моторш 1.4 бо темболи, коробкаш механика. Номеро транзит, рақамони 4 40 46. мошин дар ҳолати хуби техникӣ, ҳолати беҳтаринда қарор дорад. срочно сум дар кор мефурӯшемша. мақсад камтар арзон мешава, бисёр ва арзонаш намекунам. дӯстон занг назанем беҳудаи бад. бензин газ ҳаракат мекунад. хулоси гап ки конкретни харидор бошед занг бизан, навор тамом мешава. лайк бизанен, подписатсия кунем бачаҳко. ба ходири шумо бо канал кушидем бо номи автотичи ки дидесен дар рӯи экрани шумо бидуроен. канали навай дар ҷам мошино хонаҳои арзон навор мекунем. маъқул боша булоша биҷиқем бидурем подписатсия кунен.